муассисаи давлатии литсеи рақами 5 шаҳри Душанбе. инҷо хонандагони муваффақ аз самтҳои гуногун, аз он ҷумла варзиш хеле зиёданд, чун муассисаи мазкур ба қатори беҳтарин литсейҳои кишвар шомил мешавад. дар ин синф хонандагони синфи 9 таҳсил мекунанд ва ин чеҳрае ки шумо мебинед аз ҷониби ҳамсабақон ҳамчун чемпион гуфта муроҷиат мешавад. медонед барои чӣ? анас ҳамидов қаҳрамони мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз варзиши муайтай ва кикбоксинг. қадду қомат, ҷусса ва эҳтироми хосаи ӯ нисбати дигарон аллакай ба шумо ӯро муаррифӣ мекунад. ман қаҳрамони тоҷикистон мебошам, ҷумҳурии тоҷикистон, шаҳри Душанбе чанд карата ва ман чемпиони Осиё мебошам, 2 карата чемпиони Осиё. ман 50 та медали якум дорам ва 4 та медали сеюм дорам ва 5 та медали дуюм дорам. ман Тоҷикистони азизамро дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ карда мехоҳам. ин додараки хуби мо Муҳаммаднабӣ Имомов аст. давоми 2 сол аст ки ӯ ба тамрини гӯштини ҷудо машғул аст. дар ин муддат ӯ дар якчанд мусобиқаҳо аз ин навъи варзиш ширкат варзидааст ва сазовори ҷойҳои ифтихорӣ низ шудааст. ман тӯли 2 сол аст ки ба намуди гӯштини ҷудо машғул ҳастам ва дар тӯли 2 сол ман ба аксарият мусобиқаҳо сафарбар шудам ва соҳиби ҷои сеюм шудам. ман мехоҳам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок намоям ва Тоҷикистони азизамонро ба ҷаҳониён муаррифӣ намоям. Муҳаммаднабӣ низ яке аз муҳассилини фаъоли литсеи рақами 5 буда феълан дар синфи 7 таҳсил менамояд. ӯ дар талоши он аст ки бо истифода аз шароиту имкониятҳои мусоиди илмомӯзӣ ва ҳам варзишӣ дар литсей ва албатта кишвари азизамон Тоҷикистон самаранок истифода намуда ҳам дар таҳсил ва ҳам дар варзиш яке аз наврасони муваффақ ва барои ҳамсолонаш намуна бошад. акнун бармегардем ба маконе ки ғайри Анас Ҳамидов ва Муҳаммаднабӣ Имомов хонандагони муваффақ зиёд ҳастанд. дар ин муассиса дар баробари фароҳам овардани имкониятҳо дар самти омӯзиши илму дониш ҳамчунин ба варзиш низ таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад. хонандагони мо ба ғайр аз вақте ки дарси тарбияи ҷисмонӣ гарави саломатӣ аст дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳурия иштирок карданд. хонандаи синфи 7 Аймон Мардонова Ҳалима дар ҷумҳурии Ӯзбекистон рафта аз намуди гӯштин ки гарчанде ки духтар аст гӯштин сазовори ҷой гирифта омад ва Шоҳи Мустафо дар моҳи ноябри соли 2025 дар мусобиқаи байналмилалӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон намуди бозии кикбоксинг иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гашта омада. ин ифтихори муассисаи мо мебошад. барои ҳавасманд кардани ҷалб кардани дигар хонандагон дар маҷлисҳои умумӣ ки бо хонандагон мегузаронем, ин хонандагонро боз бо ифтихорномаи муассиса ё ки бо ягон медалҳое ки аз грамотае ки аз тарафи муассиса ба он хонандагон тақдим менамоем ва мехоҳам ки сафи чунин хонандагон зиёд шавад ки ин барои ҳам обрӯи муассиса ва ҳам барои саломатии гарави худашон
фоидаи хуб дорад. муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 5 аввалин маротиба соли 1932 ҳамчун муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 дари худро ба толибилмон боз намуда буду то ба қарибӣ хонандагон дар ҳамон бинои кӯҳна пайи таълим буданд. хушбахтона дар соли таҳсили 2022-2023 аз ҷониби давлату ҳукумати кишвар бар ивази бинои кӯҳна ба омӯзгорон ва хонандагони ин муассисаи таълимӣ бинои наву замонавӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ ба истифода дода шуд. аввалан ин муассисаи таълимии таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 ноҳияи исмоилӣ сомонӣ буд ки соли 1932 сохта шуда буд ва бо ташаббуси раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ муассисаи кӯҳнаро ба муассисаи нави замонавӣ ки бо тамоми таҷҳизоту аёниятҳо сохтанд. соли 2022 муассисаи таълимии таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4-ро ба муассисаи давлатии таълимии литсеи 5 табдил доданд ки дар ин ҷо айни замон хонандагон ба миқдори 700 нафар хонанда таҳсил мекунанд. миннатдории худамро ба асосгузори сулҳ ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки барои мо чунин муассисаҳои замонавӣ ва шароитҳои хубро фароҳам кардааст. бинои имрӯзаи муассисаи таълимии зикргардида аз 3 ошёнаву 17 синфхона ва кабинетҳои фаннӣ иборат буда 700 хонандаро дар 2 баст ба таҳсил фаро гирифтаасту 42 омӯзгорро бо ҷойи кор таъмин намудааст. дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ бошад дар ин муассисаи таълимӣ ба зиммаи 2 нафар омӯзгори ихтисосманди ҳамин соҳа вогузор шудааст. айни замон дар муассисаи мо ҳама омӯзгорҳо мерасанд. мо норасоии кадрӣ надорем ва кӯшиш мекунем ки норасоии кадрӣ надошта бошем. дар роҳрави назди толори варзишӣ овезаҳои диққатҷалбкунандаи марбут ба варзиш мавҷуд аст ки то андозае метавонад барои ҷалби бештари хонандагон ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ мусоидат намояд. толори варзишӣ кушоду барҳаво асту дар ин рӯзҳои сарди зимистон гарм. гармии онро қубурҳои гармидиҳанда ки тамоми бино ба он пайваст шудааст таъмин месозад. дар маҷмӯъ бо боварӣ гуфтан мумкин аст ки ин толори варзишӣ дорои имкониятҳои мусоид барои дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ мебошад. муассисаи мо ки масоати умумии муассиса ки кам буд, аз ҳамин ҳисоб фақат як толори варзишӣ дорем. дар зимистон бо гармидиҳӣ гарм аст. ман бо боварии комил гуфта метавонам ки дар ин муассиса шароитҳо хеле ҳам хуб аст. шароитҳои замонавӣ, толори варзишӣ ҳам хуб аст. ягона чизе ки намерасад аз мо ин майдончаи варзишӣ аст дар берун ва боварӣ дорем ки дар рӯзҳои наздик шавад. мутобиқи ҷадвали дарсҳо дар соати 2 дарсӣ хонандагони синфи 8 Б бо сару либоси варзишӣ ба толор ворид шуданду дарси тарбияи ҷисмонии онҳо оғоз гардид. муаллими варзишии мо ки худ варзишгар аст, донишгоҳи тарбияи ҷисмониро хатм намудааст ва бо шогирдони худ дар ин ҷо машқҳо мегузаронад. дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ мо ба ҳама шароитҳояш гузаронида мешавад. дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ки ҳама шарту шароитҳош хонандагон бо либосҳои варзишӣ дарси худро гузаронида метавонанд ва
تحت نظارت است، هم تا از طرف وزیر معارف که درس‌های تربیت جسمانی، آمادگی دفاع حربی، درس‌های موسیقی که تحت نظارت وزیر معارف است پوره گذرانده می شود. чун қоида дар қисми аввали дарс хонандагон бо супориши муаллимашон тавассути иҷро намудани машқҳои сабуки гимнастикӣ бадани худро ба қавли гарм ва ба қисми асосии дарс ки мавзӯи он бозии волейбол аст омода намуданд. ва ниҳоят дар қисми асосии дарс муаллим духтарону писарони синфро ба ду гурӯҳ ҷудо намуд. дар аввал духтарон бозӣ карданду писарон тамошобини бозии онҳо буданд. маълум аст ки духтарон дар ин навъи бозӣ маҳорати он қадар хуб надоранд. дар синфи мо дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ бисёртар писарҳо фаъоланд. барои он ки писарони мо таҷрибаи бисёр доранд ва духтаронамон бошанд он қадар таҷрибаи бисёр надоранд. баъд аз духтарон навбат ба писарон расид. аллакай аз дақиқаҳои аввал бозии онҳо хеле ҷолибу дидани ҷараён гирифт. новобаста аз он ки духтарон аз уҳдаи волейболбозӣ ба хубӣ баромада натавонистанд, вале кӯшиш мекарданд аз оғоз то анҷоми дарс фаъол бошанд. ба назар мерасад ки ин гурӯҳи хонандагон ба дарси тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш шавқи зиёд доранд. توجه خوانندگان به درس تربیت جسمانی خیلی زیاد هستند که آنها هنگامی که درس تربیت جسمانی باشد آنها خودشان به آموزگار در میدانچه تالار ورزشی علاقه آموده صف آراسته تیار میشوند. درس ما خوب میگذرد و همه به این درس تربیت جسمانی خیلی هم فعال هستند. با این درس همه تیار هستند و بازی میکنند. месазад бигӯем ки ин синф низ варзишгарони худро дорад. در سینف ما هست پسرانی که به ورزش و مشغول هستند و ذوق بسیار دارند. یکی از آنها تاج‌زاده محمد میباشد که او به ورزش خیلی هم شوق بسیار دارد و او در المپیادها سربلند گشته است. در سینف ما آدمانی بسیار هستند که به مشغولیت فوتبال یا که یگان بوکس و دیگر مشغول باشند. مثلا من به مشغولیت بوکس مشغول هستم و باز دیگران هم سینف ما باشند در بوکس و فوتبال همین. یعنی در سینف شما ورزشگران زیاده؟ بله. در جمع گیریم اگر چند ورزشگر داره؟ قریبی 10-15 نفر. маврид ба гуфтан аст ки яке аз талаботи асосӣ барои омӯзгорони тарбияи ҷисмонӣ дар ин литсей ихтисосманди соҳаи варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ будан аст.
2 нафар омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ фаъолият мекунанд ки соҳибкасби худ ҳастанд, бо ихтисоси худ кору фаъолият мекунанд. омӯзгорони тарбияи ҷисмонӣ мо мувофиқа ба дипломе ки донишгоҳи тарбияи ҷисмониро тамом карда бошанд баъд ба кор қабул мекунем. мо ғайри ихтисос ба кор қабул наменамоем. мустафо азизмамадов ки яке аз омӯзгорони фанни тарбияи ҷисмонӣ дар ин литсей аст, 9 карат қаҳрамони тоҷикистон, 2 карат қаҳрамони осиё оид ба муайтай ё худ бокси тайландӣ, номзади устоди варзиш оид ба кикбоксинг, устоди варзиш оид ба муайтай мебошад. ғайр аз дарси тарбияи ҷисмонӣ, хонандагони литсеи рақами 5 дар доираи маҳфилҳои варзишӣ ба намудҳои гуногуни варзиш, аз он ҷумла тенниси рӯи мез машғул мешаванд. мо ба хонандаҳо инчунин тенниси рӯи мезӣ ташкил кардем. бозиҳои шоҳмод ва шашкабозӣ ҳам дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ хонандагонро ҷалб менамоем. вале дар муассиса мешавад маҳфилҳое ки волейбол, баскетбол, тенниси рӯи мезӣ гузаронида мешавад. хулоса, дар муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 5 барои хубу шавқовару самаранок ҷараён гирифтани дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ як адад толори варзишӣ дорои шароит ва имконоти хуби варзишӣ мавҷуд асту ҳамчунин омӯзгорони соҳибихтисос ва бо таҷриба низ ба кор даъват шудаанд. вале боз ҳам беҳтар мебуд агар барои хонандагони ин муассисаи таълимӣ дар баробари толор майдончаи варзишӣ низ сохта ба истифода дода шавад, чун ягона камбудии вобаста ба тарбияи ҷисмоние ки онҳо доранд ҳамин аст. дар муассисаи мо майдончаи варзишӣ намерасад ва мо мехоҳем ки майдончаи варзишӣ барои мо фароҳам карда шавад. мо дар синфамон бисёри писаронамон ба футбол, ба бозии футбол мо шавқ дорем ва мо хеле мехоҳем ки дар муассисаи мо як майдони футбол я майдонча созанд ки мо ҳар рӯз ёки баъд аз дарсҳо рафта дар он ҷо футбол бозӣ кунем бо ҳамсинфонамон. дар барномаи баъдӣ моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем.